Ва, духтарако, нигоҳ кунен, латофат як нуқтаи савдоро тавсия додай ку. Иҷада ҳама чи бепул будай, нигоҳ кунен, ҳар он чизе ки дидестен ку, бепул. А ина, марама, духтарако. Шалвар бесум. Ина, бепул, лекин ҳар як одамда яктаи метиҳана. Аз иҷа як шарт хона як мегирен. нафар. Ина, инҷа чизе ҳаста, якта мегирен, духтарако, бепул. Бори дигар диде на, рӯзе расид, ки чизи бепулам видео кардем. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, суроғаша пурра фаҳмонум то на, духтарако, биёен. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, якм дарвоза. Якм дарвоза ки диромаден ку, дасти рост мегарден, дуюм қатор, контейнери 342. А марҳамат. Ина, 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 ҷои апаи Шарифамо. Духтарако, нигоҳ кунед, бо яке доставка наген, духтаро, ино доставка надоранд. Шумо биёен аз наздик, бепул. Иҷа туникаям ҳастай, киртаям ҳастай, брюкам ҳастай, хулос, ҳама чи ҳастай бепул. Мана, марҳамат, бепул. Ина, беҳтарин иқдом аз ҷониби соҳибкор апаи Шарифамо. Марҳамат, биёед. Бисёр костюмчико мепурсанд тамошобино. Нигоҳ кунед, як нуқтаи савдоро ман шуморо тавсия метиҳам. Медонед, ҳамин костюмчико аз 30 сомон сар мешавад, бовар мекунед, аз 30 сомон сар мешавад то 500 сомара, то эксклюзивҳои то 500 сомонара будай дар ҷои апаи Шарифамо. Марҳамат, ира бинен охи, тамоми намуди костюмчико ҳастай. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, якм дарвоза. Духтаро, доставка доранд. Якм дарвоза, дасти рост, ҳамин Пажарка ки диромадед ку, якм дарвоза, дасти рост мегарден, дуюм қатор, ряди обуфо мешава, ряди обуфо мешава, 342-юм контейнер. Мана, марҳамат, ҳамаи чи ҳастай, ҳам хушрӯй костюмчикошон. Ина, шумо гап занед, ки ҳам сисмаша мода равон кунед, сисмаша равонтон мекунанд, ё ки биёен ба ҳазур, тамошо карда интихоб кунед. 50 сомон, духтарако, успеть кунен. Пеньюарои фасони 150 сома, 50 сомонӣ шидагай. Ин материалира намеген, бо ҳами хушрӯай, ки сифатҳои оригинал, якм сорт. Биёен, апаи Шарифа мо ҳаминора 50 сомон кардагай. Моделакоша бинен, бор беҳад зиёдай, ҳар якша оҳиста оҳиста нишон дода намешава. Хушрӯ, шумо биёен, духтарако, доставка доранд. Баъд иҷода бо двойкошам аста, пижамош. Ҳозир ира ҷудогона ман авор мегирим, шумода нишон метиҳем. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, якм дарвоза, дасти рост, дуюм қатор, 342-юм контейнер. Марамат, ва иёра бинен, духтаро, ё двойка на. Мана, марамат, ино чанда нархошон? 80 сомон, 100 сомон. Духтарако, як боракак бинен, иқа хушрӯ, иқа мулоимакай. Диден, 300, 250 сомон аст, 80 сомон, 100 сомон шудагай. Духтарои, шанс аз даст найтен. Анамхе пижамои фасон, пеньюарои хушрӯ дар кортон боша, аз 50 сомон сар мешавад дар ҷои апаи Шарифамо. Рақамошон ҳаст, муроҷиат кунен ҳатмани ҳатман. Бо медонен чи, апаи Шарифамо ку бо борои бепул дора. Шумо биёен ку, чиз харид кунен, иҷада борои бепулам доранд. Фасони шабинен охи, духтарако, нигоҳ кунен. Иям акция шудай, латофат. Диден, духтарако, ҳамин 100 сомон. Ва клатчора диден, духтарако, 100 сомон, 250 сомона 100 сомон шудага. Хушрӯгиша диден, аҷоибот. Э, иш чихе хушрӯчая! Арӯсако, нигоҳ кунен, духтарако, барои тӯй, барои ягон ҷо рафтан вариантҳои фасони клатч доранд. 100 сомона, 100 сомон. Э, ира бинен, и ҳамаш сангчай. Баъд, духтаро, ина, ино удобный, ҳаррӯзада беҳад мада маъқул шуд. Ва ёшон кожаошон аҷоиб хушрӯ. Ира бинен, ин модел аст, ин моделина калонтаракош аст. Ҳамаи ҳамин сумкаҳои 200, 250 сомон ана 100 сомон шудагиан. Марамат, дар ҷои апаи Шарифамо. Духтарако, успеть кунен, тамом нашуда омада харидорӣ кунен. Худаш маълума, нигоҳ кунен, бори качественный ай, духтаро. Ина, ино кам мондагиан. Мана, 100 сомон. Бозори Корвон, тарафи Пажарка даян, якм дарвоза, дасти рост, дуюм қатор. Чандум контейнер? 342-юм контейнер, ҷои апаи Шарифамо. Духтаро, доставка доранд, марҳамат. Касе омада наметавона, бинависен, доставкатон кунанд. Яке ҳамаш хушрӯй ба нархи купальники арзон. Духтарако, дар бозори Корвон ман шумо давози тавсия метиҳам, биёен. Нархошон медонен, аз 30 сомон сар мешава купальник. Иҷа кӯдаконашам ҳастай, занонашам ҳастай. Марамат, метавонен дархост кунен. Бачагишам ҳаста кӯдаконара? Бачагӣ тамом шуд, фақат кӯдаконаш духтарона ҳаста, ба занона ҳастай. Раздельный доранд, ана хел слитный доранд, баъд инчунин бодикаш аст. Хулас, тамоми намудаш ҳаст. Нархошон аз 30 сомон сар мешава купальникора то 150 сомона дар ҷои апаи Шарифамо. Марамат, моделакошон беҳад бисёра, аз ҳисобе ки ҷошон. Майдатаракай ҳамаша бировардагӣ нестанд. Духтаро, харидор бошен, биёен, аз наздик ба ҳазур тамошо кунен, интихоб кунен, харидорӣ кунен. Ва ина закрытый ҳам доштиян, духтаро. Нарх тами то 150 сумай купальнико. Бозори Корвон, тарафи Пожарка, якм дарвоза. Ира бинен, духтаро, қанакиткаш хушрӯа, закрытый, аҷоибот. Дидена, духтаро, аз 30 сомон сар мешава купальник. Фасона ина раздельник бисёриё мехоҳанд, ина раздельный ҳо ҳастай. Бо инода метавонен параё бигирен, маҳкамак мешава. Хулас, биёен бозори Корвон, тарафи Пожарка, якм дарвоза, дасти рост. Инам якм дарвоза, дасти рост медроен, духтаро, дуюм қатор мешава, 342-юм контейнер, ҷоя пай Шарифамо. Ина шлейф доруш дар корайтона, закрытый ш дар корай, открытый ш дар корай. Ва ина намудам будай, диден, духтарако? Мана, марҳамат, каседа дар корай, ҳатмани ҳатман биёен. Ҳам хебор бисёра иҷода костюмчикҳои фасон доранд, нижний бельё и хушрӯ доранд. Ина костюмчикҳошона бинен, духтаро. Костюмчикҳошон бошад, аз 30 сомон сар меша, бовар мекунен, духтарако? Ман рақамашонам мемонам. Барои маълумоти бештар марҳамат, нависен. Доставка доранд. Касе ки имконияти омадан надорад, духтаро, бинависен, дар авакак шумода доставка мекунанд. Аз 300 сомон зиёд харид кунам, ба доставка роӣ мекунам. Духтарако, нигоҳ кунед, ман шумода чӣ ёфтам. Ҳози сезони ҳамия ин руда мешава, сап сафед ҷошта, 2 минут пас ку сап сафедтон мекунад, духтарако. Сӯхтагии офтоб, доғ, хулас, ҳама тарафа нест мекунад. Нигоҳ кунед, ҳози нишонтон метиҳем. И дошай ҳози после мекунем, 2 минут пас ира тоза мекунанд. Хулоса, бинен да, чӣ хел мешава результат ша. Нархаш чӣ хелай, чанд симай? Нархаш 75 буд, ози ҳамода 50. Канишай, ҳами вайш 50 сомон будай, духтарако, якташа мегирен. Чанд намудаш ҳаста? Чанд қа мебара, ба фикрма. Ина марама, духтаро, дига салон намеравен, хитон самостоятельно загара бо нархи арзон мегирен. Нархаш дидена, 50 сомон шидагиай, духтарако, 50 сомон. Ози ишам вай кунен, после шам ози ма шумода нишон метиҳам. Нигоҳ кунен, загар кардагиян дастшон. Ози до после ша хай доша нишон метиҳам, после ша мастарина. Эффекти хушрӯ дор. Духтарако, наворда хушрӯ наомадесай, леки ай пеш ҳам хел хушрӯ тофтесай, ки нигоҳ кунен, аҷоибот сафед кард. Сафед мекард, ҳаққони гирем, бовар кунед, пушаймон мешавед. Хел дасти ма борис якош сафедак мешавад. Мана до после, ин до и после.